сахт аз ҷониби мо карда шуда буд барои он ки ҷомеаро дар бораи натиҷаи ниҳоии баррасии парванда огоҳ созад. ва агар шумо ба он навор ва ба он ахбороте ки аз натиҷаи баррасии судӣ нишон дода шуд аҳамият дода бошед, дар бораи ин ё он ҳолатҳои махфияти он дар он ҷо дода нашуд. тавре ки қонун пешбинӣ мекунад, танҳо қисми муқаддимавӣ ва хулосавии ҳукм эълон карда шуд, то ки ҷомеа албатта таваҷҷӯҳ дорад ба ин масъала, донад ки натиҷаи ниҳоии баррасии судии парванда нисбати Заид Саидов ба чӣ анҷом буд. ва қисмати дигари ҳамин саволатон ки оё барои дигар кормандони маҳкумотҳои давлатӣ дарс намешавад ки дар таҷовуз ба номус гунаҳгор онҳоро накунад. ман як чиз гуфтам, агар ҳодиса килдор ҷиноят содир нашуда бошад, вай ҳеҷ гоҳ исбот намешавад ва шахс гунаҳгор карда намешавад. хатогии судӣ шояд ҷой дорад, лекин бисёр бошадам агар аз ҳазор, аз миллион яктуду бояд бошад ё нест. ва имрӯз мо дар таҷрибаи кормандони маҳкумоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта метавонем ки танҳо ду се ҳолати сафед шудани гунаҳгорон аз ҷониби суд ҷой дорад ки албатта ин ҳам боз таъмини принсипи эҳтимолияти бегуноҳии шахс аст ки дар вақти тафтишоти пешакӣ ӯ барои содир кардани ҳамин ҷиноят айбдор дониста шуда буд дар ҷониби мақоми тафтишот, лекин аз ҷониби суд сафед карда шуд. масалан яке аз чунин парвандаҳо ки прокуратураи шаҳри Ваҳдат бо ҷурми таҷовуз ба номус як нафарро ҷавобгар карда буд, он аз ҷониби суд сафед карда шуд. дар айни замон оиди таҷовузи ки бо як ҳолат Саиду Заид гунаҳгор дониста шуданд, далелҳо кофӣ буданд ва он гунаҳгор дониста маҳкум карда шуд. оиди ҳолати дуюм ки далелҳо кофӣ набуданд, ба тафтишоти нав баргардонида шуд.